Салом алейкум, як бори дигар нигоҳ кунед. Абаёи туркӣ ёфтем. Размер айчилӣ то 52 Туркияи размерҳои балшмеркҳои калон ҳастанд. То 56-58 пушои худ монда мешаванд. Нарх 300 сомонӣ. Бинед пеши барши вичивкаи задаги фасонак то тага замокай и абаяй. Боло пушта бехоҳед дастиш нехе задаги. Резинак. Фасон кардаги расветкашонам бисёран. Ина шумо метавонед хитон бинед. 1, 2, 3, 4 расветка. На базе бак фасон. Яъни вақт любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Яъни дига онам моделошонам нигоҳ кунед. Ё ҳамаш як нарх. Ина 300 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Я шумо метавонед бинед ҳамаш ина болода. Бояшам ҳам нарха баҷа. Ина 300 сомонӣ. Небинед чӣ қадр базебанд. Ай то рехез муҳра задаги полностью. Доставка Россия, Тоҷикистон бе проблема мекунед. Яъни фасонак. Пеши баршам нерхи. Ишам нарха баҷа. Ина ҳама я нарх 300 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бисёр гирен бо арзонтар карда метем. Нигоҳ кунед чӣ қадр базеби фасонан. Полни гинзаги айда тарафаш пеши барш нерхи. Фасонак задаги. Нарх 300 сомонӣ размер айчилӣ то 52 Турки. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Ина ҳама ями моделош. Ана бояхе без рукавкои фасони Туркия ҳастанд. Нарх 100 сомонӣ любой ҷо доставка мешавад. Размер дора ё стандарт? Размер аз 46 Ай 46 то 60 ҳаст. Размери калон пушам ҳаст. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Шумо я сухан кунед. Турки тоза ба гарантияш. Сифаташ баланда, гарантия сифати баланди хуб дора. Синтетика надора. Пахтаи тоза ама баҷан. Пахтаи тоза ина. Расеткаш ҳам бисёранд. 5-6 та расетка дора. Чанд? Ҳар хесе. 5-6 намуд расетка фасон дора. Тугмош нехе ҳар ранга ҳаст. Сетишни ҳам ҳаст. Нехе мақсад махкамкаги хел буфтаги ҳам ҳаст. Не ромбик задаги ҳам ҳаст. Тамом намудаш ҳаст. Нархи ча баҷан? Ё 200 200 сомон меёд нигиндоро. Ёшам хай фасони хушран. Не гуфтед? Ё 200 сомони апаҷан. 200 сомони пеш барш махкам мешавад. Боло пуш мақсад нигиндор ҳай тор ҳама нигин задаги. Чанд? Санча дора. Дусе намуд модел доран. Ина ки боя хелиш ҳаста. Расеткашам бисёр ҳаста. Чанд расетка дора худаш? 6 свет дора, возраш фотосвет. Ина нигоҳ кунед баъзе бако. Любой ҷо доставка мешавад. Хулоси гап номеромон дар рӯи экран комиш маъқул боша я скриншот карда дар WhatsApp мо равон кунед. Мо ай бора любой ҷо доставка мекунем. Нархи ё чанд япаҷон? 150 сомонӣ. Ина нигоҳ кунед. Чӣ қадр базеби хушран. Расеткашам бисёран захия чавад вардор. Ина нигоҳ кунед. Қадш дароза. Ина нигоҳ кунед. Қадш дарози фасон да. Шинохтем. Қачун дарози фасоне. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Нархи 150 сомонӣ. Мехоҳед даромади иловагӣ дошта бошед. Модарон ва хоҳарони хонашин. Пас ба командаи Либоссеве ки занҳои бомақсаданд ҳамроҳ шавед. То ба директорӣ мебарем, мерасонем, ёрдам метем, рекламаи бесум, поддержка, ҳама чиз ай тарафи мо, фақат кор ай тарафи шумо. Одамое ки ба мақсаданд фақат ҳамо мода нависен, номеромон дар рӯи экран. Ҳамин корда фақат занако шуморо ёд метан. Занако кор мекунанд. Марҳамат кунед. Ина абаяи туркӣ размер айчилӣ то 52 туркӣ то 60 пушои худ монда мешавад. Ина полни задаги фасонак 350 сомонӣ любой ҷо доставка мешавад. И абаяй мақсад замокдор полни ҳуй мешавад. Болош тугма дора. Пуштшам обычный задаги фасонак туркӣ оригинал 100%. Чанд расетка дора яка? Якта. Ина абаяи туркӣ пеш овардаги нарх 300 сомонӣ туёна. Мекунед чанд қадр базебанд. Полни хе муҳра задаги фасон моделашонам бисёранд. Размери калони Туркия айчилӣ то 52 як то 60 пушои худ монда мешавад. 100% гарантия қачи нигоҳ кунед чӣ қадр фасонанд.
Бибинед. Чизш модели Versace. Фасонак задагӣ. Бибинед. Фасонак задагӣ. Санги Swarovski оригинал шишагӣ, мақсад пластмасса нестан, 100% гарантия қатъӣ. Бибинед. Чиқдор базеви фасонан, моделшам ҳаст. Моделҳои пеш саросимаш бигирен ки кам мондаги, бо бори нав ҳафтаи дига насиб меояд. Мақсад аи боро тез буҷдеса. Бигем ки агон 10-15 штуки дигаи ҳамаш мондагиян, тамом. Хулоси гап саросимаш бигирен 300 сомони нарх любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема.